салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми арӯси замонавӣ Фотимагул ба шумо маълумот диҳем. Барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. Барои диққататон ташаккури зиёд ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. гузел Караҷай ҳунарманди машҳуре ки мо ӯро бисёртар бо тахаллуси Фотимагул ки дар филми арӯси замонавӣ нақшофарӣ кардааст мешиносем. Гузел Караҷай 7 сентябри соли 1992 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. номи модараш Мерер Караҷай, номи падараш бошад Гумед Караҷай мебошад. ӯ ҳаёти кӯдакиаш дар Шиния ва Канада гузаронидааст. вақте ки ӯ хурд буд, оилаи онҳо ба Амрико сафар мекунанд. Гузел Караҷай соли 2007 вақте ки 14-сола буд, ба шаҳри Истанбул бармегардад ва мактаби миёнаро бошад дар он ҷо хатм мекунад. пас аз хатми миёна ӯ ба донишгоҳи давлатии шаҳри Истанбул дар факултати забон ва адабиёти фаронсавӣ дохил мешавад. Гузел Караҷай забони англисӣ ва фаронсавиро хуб медонад. баъди дохил шуданаш дар донишгоҳ, Гузел Караҷай тасмим гирифт ки дар озмуни зебои мисс Туркия, яъне зебосанами Туркия, иштирок намояд. ин озмун 2 июли соли 2011 баргузор шудааст. дар ин озмун бошад ӯ ҷои дуюмро ишғол кард. Гузел Караҷай аввалин маротиба дар силсилафилми Мутеше Лизо дар мавсими якум нақшофарӣ кардааст. ва ногуфта намонад ки Гузел Караҷай 16 сентябри соли 2017 бо дӯстдоштаи худ, яъне Кегме Киҷи, оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. Гузел Караҷай соли 2011 дар силсилафилми Муҳтеже бо тахаллуси Чарӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2012 бошад дар силсилафилмҳои Эмрин Элӯ бо тахаллуси Гунеш Санҷака ва боз дар силсилафилми Эве Душе Ялдирим бо тахаллуси Музес нақшофарӣ кардааст. аз соли 2013 то соли 2014 дар силсилафилми Бенам ҳала Умудум бо тахаллуси Умод Озден нақшофарӣ кардааст. соли 2014 ӯ дар силсилафилми Сене Севери Аданум бо тахаллуси Эзел нақшофарӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2015 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Гузел Койлу, яъне арӯси замонавӣ бо тахаллуси Гул нақшофарӣ кардааст. соли 2016 ӯ дар силсилафилми Истанбул Суканглару бо тахаллуси Азмӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2017 ӯ дар силсилафилми Иҷеник Фирмта бо тахаллуси Дениз ва боз дар силсилафилми машҳур Кара Севда бо тахаллуси Мерҷан Кучук Артак бо тахаллуси Чере ва боз дар силсилафилми Оилавию Ду бо тахаллуси Султан нақшофарӣ кардааст. соли 2018 ӯ дар силсилафилми Инсонлук Сучук бо тахаллуси Сунат Деременҷе Кукум Гиглерчеге драма бо тахаллуси Хде Соседик Деге бо тахаллуси Селем ва боз дар силсилафилми Орҷаник Ашк бо тахаллуси Мерве нақшофарӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар силсилафилми Бизим Семсин Чоҷуклару нақшофарӣ кардааст. аз соли 2020 то инҷониб ӯ дар силсилафилми Шемпион бо тахаллуси Элиса нақшофарӣ кардааст. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод.